Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хоб, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Дӯстон, мо ҳар рӯз хонаҳои нав мепартоем, чунки шумо медонед, раҳмати калом мегем ба одамое ки канали моро дастгирӣ мекунанд, подписатсия мекунанд, лайк мемонанд. Хоб, дӯстон, як хонаи дига мепартоем, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. Чунки шумо медонед ки ҳозир ноҳияҳо ҳама аввали шидесай ноҳияи Синода дохил мешавад. Хона дӯстон дар политехникум пушти арматурни завод кӯчаи Военидай. Хоб, ин ҳозир раҳра нишон медиҳем. Инами раҳи хона. Хоб, дӯстон, видеоро то охирша тамошо кунед. Маълумот мегем нашод хона чизе ҳастай. Ина хона дарозаш. Хона чанд ба чандай, сумуш чандай, номрои соҳиби хонаро ҳамаша гап мезанем. Баъд охирда суми хонаро гап мезанем. Хоб, дӯстон, ҳавли 23 сотиқ аст. Канализатсия дора. об ҳаст ҳама вақт, светам ҳаст. Документҳои хона 100%, ҳама документ дора. Якум мезгарем ҳай бари хона, нигоҳ кунед дӯстон. Латоп ҷои об мешавад, мисол ҷа битони ғафс рехтагиан ки мақсад обҳо тарафи дом нараванд. Хоб, дӯстон, хона доошёна подвал надора, ба кирпичи пухта сохтагия. ҳозир полни даруни хонаш медурем. Полни гап мезанем ки хона. Ин стена полни цементблок ая? Не, гир ба гир хона стена полни цементблок. Пушти хона кушод аст, и бари хонаи аюпарашам. Монолитшам хеле соз рехтагӣ. Хоб, медурем дӯстон ба даруни дом. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Хоб, дӯстон, ин хона калидоруш мешавад. Калидори 2x5. Хоб, дӯстон, якум ошёна дар хона кухня, ванна, туалет аст. Полни ҳозир медурем, аввал якум ошёнаро полни мебинем, баъд ба дуюм ошёна мерем. Хоб, нигоҳ кунед дӯстон, ламинат задагиай аббои полни хонаҳо тайёраем. Болош сафед кардагӣ, мисол свет, ҳама чӣ ҳастай. Хоб, ба якум хона медурем дӯстон. Полни ламинат, аббои задагӣ як тирзаи тарафи ҳавлӣ мешавад. Чор ба се ин хона аббои люстра сафед кардагӣ. 4x3 аст. Дарошамаш як намудай. Хоб, иш кухня, полни кафел задагиай пол, як акошкаи тарафи пушти хона аст, люстра сафед кардагиай, ду акошка дора. Ҷои кухни гарнитур, кафел задагиай, аббои ҳамаш мисол тоза. Ин хона да зиндагӣ намекунанд, ин хона да чанд қаши ремонтша кардагианд, хеле зиндагӣ кардагӣ нестанд оли. 3x3 кухняш. Хоб, ростаки айдари главни медурем дӯстон. Ванна туалет мешавад. Ванна туалет, полни кафел,
болош пластик задагиай. дар якум мошина дуюм мошинадам туалет дура, якум мошинада хеле туалети зандаки кардагиай, дуюм мошинада туалети квартира унитаз дора. ина ба хонаи зал якум мошина медороем. ай тарафи даст чапмон хона 6 5 ба 3 5 ба 3 мешавад хона. Мекунед поли антенна бромардагиай, розетка, ду тризаи бари хона, люстра, сафед кардагиай болош, ламинат. До'стон мебарем ба дуюм мошина. Не тайгисимса дар як триза камтар ҷо барои ягон чӣ монда метавонем кладовка кунем ягон. хоб дӯстон на дуюм мошина ҷои кирпич будам. хоб дӯстон на нигоҳ кунед ҷои кирпич иҷа чӣ гуфтем? Якним кирпич поёна. Якним кирпич якум мошина, дуюм мошина як кирпич. ай чор тараф мисоли на ин қадар кушода метавонед бо чизиш кунед. ина як тризаи дуюм мошина мешавад. ай тарафи дарвоза обосуна дуюм мошина, якум мошина да гуфтем ду дархона, кухня, туалет, дуюм мошина да се дархона мешавад, ба ҷои кухня хона мешавад, ба ҷои туалет мисол ҳаст. ин якум ба ростаки туалетш медироем, ванна туалет, поли кафел кардагиай, термикс, боло пластик. ремонтш тозаатлай дарорам ҳама навай. хоб нигоҳ кунед дӯстон, ай тарафи лестница медароем. тарафи дасти ростмон балкон мешавад. мисол дари оҳанизадагӣ, балкон я кафел. кӯчаи вайни гуфтем ориентир тарафи политехника. хоб медароем ба дарун. аз тарафи дасти росмон як хона мешавад. ин хона ҳама размерош ранги чӣ хеле да якум мошина буд, да дуюм мошина ҳамин размерҳои 4 ба 3 4 ба 3 ремонтош ранги ҳамун ремонтои якум мошина, абой, ламинат, люстра, сафедкаги як триза ай тарафи авли. хоб на ба денги хона медироем, чунки медонем ки дар якум мошина ин хона кухня буд, дар дуюм мошина хона 3 ба 3 детский мешавад. хонаи детский. люстра задагиашам ҳама хона ремонтош соза. тарафи даст чапмон якум мошина дида будем ки зал буд, болошам ҳамхе зале ки 6 ба 3 люстра, обой, розетка
барои антеннаш сим ҳамаш бировардагия. 6 ба 3 ду тирезаи бари хона. дӯстон, обши 5 дар хона, вана туалет якум ошона, вана туалет дуюм ошона, кухня фақат якум ошона дар. хоб ҳозир нархи хонаро мемонем дӯстон. мненияи худтон дар комментария нависен. номерои соҳиби хонаро мемонем, занг занен ҳатман. поли брусчатка ҳоли задагиай набинен. иҷа агароча дора гир ба гир агарот кардагиай. мисол метавони ягон гул ягон чи мақсад чӣ кунем. хоб дӯстон, нархи хонаро ҳозир мефаҳмем ки нархи хона чанд сумай. ба номерои соҳиби хонаро мемонем. ҳатман занг занед дар номерои соҳиби хона барои харид ё ки ягон масъала. хоб нархи хона чанд шуда ка? 760,000 сомон. нархи хона бо муомила мешава, мақсад савдо мешава. номерои телефона гап занед ка? 985 5040 як номери дигар 38 86 26 26. хоб дӯстон, ду номера занг занен. ватсап дори номерои худа? ватсап ҳам ҳаст. мисол кадомеш мисол бинен ки ватсап дорад, дар ватсап ҳам метавонед занг занед тарафи Россия барои савдо, кадоме ки барои реклама дар номерои ма занг занен. админ Хуршед ҳатман меем кӯмак мерасонем барои хона фурӯхтанатон. хоб дӯстон, кадоме хонаи фурӯшӣ дорад дар шаҳри Душанбе, ба номерои админ занг занед. админ Хуршед. мо ҳатман меоем сёмка мекунем дар шаҳри Душанбе боша хонатон, реклама мекунем, дар каналмо мепартем. раҳмати калон барои одамое ки дастгирӣмон мекунанд.